ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. навори мазкур махсус барои канали зебест теҷика омода гардидааст. ба номи худованди ҷону хират. салому дуруди бепоён нисори якояки шумо бод, шунавандагони гиромиқадр. қиссаи навбатии мо ном гирифтааст орзуҳои духтараки маъюб. ман маъюби гурӯҳи якумам. аз 3 солагиам афтидаам. як поям шикаст. ба ҳамин маъюб шуда мондам. даҳам аз дунё гузашт. баъди мурдани падарам ба маъюбиам ҳис накардам. рӯзи марги падарам аз ҳама рӯзи бадтарину сахттаринам буд. вақте ки дадаамро оварданд, манҳаи бастагиашро, рӯҳи муборакашро дида, дилам гум мезад, дилам меларзид. аз ҳуш рафтам, мисли девонаҳо зора мекардам. падарҷон, як бори дигар чашмонатро кушо, як бори дигар хез, ақаллан як борак илтимос. вақте беҳуш мешудам, худоро зора мекардам, ки ҳамааш дар хоб бошад. боз об мепошиданд дар рӯям. ба худ меомадам. падарҷон гуфта дуд мезадам. хаёл мекардам қиёмат шуд. дар назарам замин фуруд рафт. деворҳо чаппа шуданд. падарамро ба манзилаш бурдем. вақте тобуташро бардоштам, ба ҳарду дастонам қапидам. сар намедиҳам. фикр кардам, зинда аст падарам, гирьён мекардам. не набаред дар зери хоки хунук, нагуронед падарамро. набаред падарамро, танҳо намонед, хунук астаги замин. оҳ падар, азизи беҳад азизи, падарам дар манзилаш мондем, омадем. дигар зиндагиям ба марг баробар шуд. дигар орзую ҳавас надоштам. рӯзи чили падарам ҷавон омад. бародарону хоҳарони азиз, ба канали мо ки ном дорад дунё ва охират, дар омадан обуна шавед. дар канали мо метавонед аз хабарҳои ҷолиб, панду ғазалиётҳо, ривоятҳои қуръонӣ, саргузаштҳои воқеӣ дар ҳаёти инсонӣ бохабар гардед. силкаи канали мо дар зери навор оварда шудааст. метавонед дар омада обуна шавед. барои дастгириҳоятон қаблан сипосгузорем. ташаккури зиёд.